салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. 7 рӯзи дигар то муҳорибаи варзишгари машҳури тоҷик Муин Ғафуров монд. ёдовар мешавем ки 7 сентябр дар ММА Лас-Вегас варзишгари тоҷик Муин Ғафуров бо рекорди 17-3 бо варзишгари канадагӣ Чанд Анхелигер ки рекордаш 10-5 мебошад, дар турнири Dana White Contender Series вомехӯранд. айни ҳол Муин дар Амрико тамрин дорад ва барои ин муҳориба омодагӣ хуб дида истодааст. ёдовар мешавем ки якчанд рӯз пеш Муин Ғафуров дар инстаграми худ постеро гузошт ки дар он ҷо маросими фотосессия барои ин муҳориба гузаронида истодааст. ба ҳар ҳол мо ба варзишгари тоҷик Муин Ғафуров танҳо муваффақиятро таманно дорем ва чун ҳамеша барои дастгирии ин варзишгар дар комментария Муин ба пеш менависем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр. Я не все прямой. Давай на скорость. Двигаться. Шаг, бро. Чору шабако. Як ды? Бам, бро. Уйха. Отлично. А кого это было? Так, вышка. Yandan şöyle şöyle. Anam şöyle böyle gelsin. Asafçı Muhammed. Raftem ba peş. Look.